шурӯъ карданд. фишор аз ҷониби футболбозони мунтахаби ӯзбекистон ба чашм мерасад. Дар дақиқаҳои аввал онҳо мехоҳанд ба мақсади худ бирасанд ва барои ин кор тамоми чораҳоро мехоҳанд амалӣ созанд. партофти навбатӣ тавассути канори рост ҳуҷум идома дорад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, вале ин вазъият бартараф карда мешавад. ҳоло боз ҳам ҳуҷуми бозингарони дастаи ӯзбекистон аз канори майдон. Илҳомҷон Алиҷонов партофти ӯ ба ҷаримагоҳи дастаи мо. вазъияти хавфнок ҳам аст. бояд футболбозони хати дифоъ ин ҳолатро бартараф кунанд ва Рустам Якимов хеле ҳам хуб ин ҳолатро бартараф кард. аслан Рустам Якимов қомати баландтар ҳам дорад ва дар ин фурсатҳо бояд саросима нашавад ва ин вазъиятҳоро сари вақт бартараф кунад. ҳоло ҳуҷуми навбатии футболбозони мунтахаби ӯзбекистон Исломбек Кенҷабоев вале маҷбур шуд ба қафо партофт кунад. ҳамин тавр ҳуҷуми навбатии бо сурати футболбозони мунтахаби ӯзбекистонро мо боз доштем, вале назорати тӯб дар ихтиёри онҳо боқӣ мемонад ва бубинед ки дар даҳаи аввали бозӣ чӣ гуна бартарӣ доранд футболбозони ӯзбек. аз канори рост махсусан ду гузариши бисёр ҳам хавфноки онҳо боис бар он шуд ки мо дар ҳолати бисёр ногувор қарор гирем, вале ҳарду ин ҳуҷумҳои онҳо бартараф гардид ва ҳуҷуми навбатӣ қоидаи бозӣ боз ҳам вайрон карда мешавад. ва инҷо қоидаи бозӣ аз ҷониби Табризи Давлатмир вайрон карда шуд. ҳимоятгаре ки дар маркази хати дифоъ ҳунарнамоӣ карда истодаст муқобили футболбози ӯзбек дағал бозӣ кард ва ҳоло довар зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад. мутаваҷҷеҳ мешавем ки ин футболбоз ҳимоятгар Ҷурабек Яхшибоев аст ки бисёр ҳам маҳорати хуби инфиродӣ дорад ва ҳоло зарбаи ҷаримавӣ ба нафъи футболбозони ӯзбек. аслан он тағйироте ки сармураббии дастаи ӯзбекистон кард ва то андозае рабт дорад ба ҳамон мавқеъҳое ки бояд ҳуҷуми дастаи мунтахаби ӯзбекистон оғоз карда шавад. яке аз онҳо ин Яхшибоев аст ки дар канори майдон бисёр ҳам ҳаракати тез дорад ва тӯбронияш ҳам бад нест ва ин бисёр ҳам мушкил хоҳад буд барои ҳимоятгарони дастаи мунтахаби топ 23 солаи Тоҷикистон. хуб, ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ба ин вазъияти стандартӣ ки чӣ гуна футболбозони мунтахаби ӯзбекистон аз он истифода мекунанд. одатан вазъиятҳои стандартӣ бо дар назардошти он ки мунтахаби ӯзбекистон дар ҳама сину солҳо таҷрибаи бисёр хуби истифода бурдан аз ин гуна вазъиятҳоро дорад. барои дилхоҳ рақибе ки бо онҳо рӯбарӯ мешавад мушкилотро ба вуҷуд меорад. ва ҳоло Ислом Кенҷабоев зарбаи ҷаримавиро иҷро мекунад. ним муҳофизатгари дастаи мунтахаби олимпии ӯзбекистон. бозингарони мо девори дифоӣ месозанд. Далер Ёдгоров ва инчунин Эҳсони. панҷшанбе мутаваҷҷеҳ мешавем ки дар ин ҳолат кадоме аз бозингарон метавонанд аввалин шуда ин вазъиятро бартараф кунанд. хуб, иҷозат дода шуд барои иҷроиши зарба. ин зарба набуд, балки партофт буд. бисёр мехостанд комбинатсия кунанд. бале, вале якдигарро дарк накарданд футболбозони ӯзбек. хушбахтона ҳам буд барои мо ки якдигарро дуруст дарк накарданд ва ҳоло имкон аст ки мо фишор орем ба рақиб. мебинем ки Шарафҷон Солеев то ба охир муборизаро идома дод, вале дар ин вазъият ба тӯб расида натавонист. дар маркази майдон боз ҳам назорати тӯб ба ихтиёри футболбозони олимпии ӯзбекистон мегзарад. аллакай мутаваҷҷеҳ мешавем ки аз дақиқаҳои аввал ҳоло бозингарони мо бори ҳам идораи тӯбро ба дӯш нагирифтанд ва ин мушкиле аст барои футболбозони тоҷик. ҳоло боз як бозингари дастаи ӯзбекистон осеб гирифтааст. ин ҳамон Кенҷабоев аст ки таҳти рақами 8 нарнамоӣ мекунад. гуфтем дар ҳайати мунтахаби ӯзбекистон се тағйирот аст назар ба бозии қаблӣ. биёед бубинем ибтидо ба вазъияте ки чанд лаҳза пештар аз ин ба вуҷуд омад. Остон Урунов ки зарбаи бисёр хуб дорад, дар ҳолати қаблӣ зарба задан натавонист. ҳуҷуми навбатӣ гузариши футболбози мунтахаби ӯзбекистон аз канор, баъд партофти дуюмбораи ӯ мебинем тӯб ба футболбози мо расида аз майдон берун мешавад. ва айниҳо Рустам Якимов тӯбро аз назди дарвоза ба бозӣ хоҳад даровард. хотиррасон мекунем дӯстони арҷманд ки дастаи мунтахаби олимпии ӯзбекистон қабл аз ҳамин бозиҳо ду марҳилаи омодагиро дар Испания ва Туркия баргузор кард ва то андозае онҳо ҳам омодагӣ хеле хуб диданд барои роҳ ёфтан ба чемпионати Осиё ва аслан он бохтое ки дастаи мунтахаби наврасони 16сола ва 19сола ӯзбекистон солҳои 2017 доштанд, фикр мекунам барои мунтахаби 23 сола дарси ибрат аст. ба ин хотир онҳо талош мекунанд ки ин фурсатро аз даст надиҳанд ва ҳамчунин онҳо барандаи медали тиллои ин мусобиқа соли 2018 ҳастанд.
یعنی غالب فعلی مسابقات در چمپیونات آسیا بین این سن سال ماس فوتبال بزنی منتخب ازبکستان میشد. دلیر یادگورف کمی اوسه برداشته است ولی بازی فوتبال بزنی منتخب ازبکستان ادامه دارد. آنها از کنار هجوم رو ادامه داده ایستادند. در این وضعیت توپ از میدان بیرون شد و امکان هست که بعد دلیر یوری تجلی تیبی رسانیده شود. манучер сафаров сари вақт тӯбро аз майдон берун кард ва мебинем ки инҷо 100% қоидаи бозӣ вайрон шудааст муқобили далер ёдгоров, вале довар аз ҷопон ба ин ҳолат таваҷҷӯҳ накард ва ҳоло далер ёдгоров шояд омода аст ё на таваҷҷӯҳ мекунем ва довар иҷоза медиҳад ки футболбозони дастаи ӯзбекистон зарбаи кунҷиро иҷро намоянд. خب متوجه میشویم که از این فرصتی خود آنها اکنون این دفعه چی بگونه استفاده میبرند. اسلام کنجابویف در نزد توپ قرار دارد و معلوم میشود که در این وضعیت پرتافت به داخل جریمه‌گاه روانه کرده میشود. ارسال ضربه جانب دروازه و ببینید چگونه وضعیت خطرناک بود در این حالت. و حتی رستم یتیموف با قامت بلند و دستان درازش نتوانست به توپ برسد و ضربه زده بازیگر رقم 11 میرجهان میراحمدов از پهلوی دروازه ما از میدان بیرون میشد. بسیار هم وضعیت خطرناک در آشنای تیم در مقابل سه بازیگر دسته تاجیکستان. فوتبالباز خط دفاعی دسته ازبکستان موفق شد بازیگر رقم 4 عبدالله عبداللویف که در بازی گذشته در کرسی احتیاطی بود و امروز سرمربی اروپا هیئت اساسی آورده است. خب یک فوتبالبازی ما باز هم اوسه بردارد در این وضعیت و فکر میکنم بازیگران جوانی منتخب کشورمان در این وضعیت تسهیلات با بحث و مناظره با سرداور باید داده نشوند، چون این چیز میتواند یک تاثیری بد در مفکوره سرداور هم با وجود آورد و بعدا باعث بعضی از تحریمات نسبت فوتبالبازان ما در رفت بازی هم شود. خب در مورد تغییرات در هیئت منتخب ازبکستان چون سخن را شروع کردیم، علی جان حاجی اکبر تحت رقم 3 رقم 4 عبدالله عبداللویف و رقم 9 جسوربک یخشیبویف این سه فوتبالباز هستند که در دیدار بر مقابل منتخب هندوستان 4 روز پیشتر از این در هیئت اولیه حضور نداشتند. آنها در هیئت ذخیروی نشسته بودند. امروز باشد در هیئت اولیه بازی را شروع کردند و سعید تفضیل شد، همچنین تختسینف نوریلو و امانوف عزیزبک از زمره سه فوتبالبازی که در بازی قبلی در هیئت منتخب المپیون ازبکستان اشتراک کرده بودند امروز باشد در هیئت ذخیروی قرار دارند. و این حال با منوچهر سفرов یوری تجلی تیبی رسانیده می شود. حمایتگری کناری راست دسته منتخب المپی کشور فوتبالبازی بسیار هم با مهارت. منوچهر سفرов یکی از آن بازیگرانی بود که در چمپیونات آسیا بین فوتبالبازان تا 19 ساله بسیار هم درخشش خوب کرد و تا اندازه در همه بازی‌های دسته منتخب جوانان کشور در هیئت اساسی بازی کرده بود. رستم یتیموف حالا توپ را از نزد دروازه به بازی خواهد آورد. дарвозабоне ки мактаби футболи русияро гузаштааст ва бо гузашти солҳо ба тоҷикистон омад ва айни замон дар дастаҳои гуногуни мамлакат ҳунарнамоӣ мекунад. ضربه از مسافه دور. این اولین کوشش فوتبالبازان ما در جریان بازی امروزه بود. احسان پنجشنبه سروان منتخب کشورمان ضربه را اجرا کرد ولی ضربه زده احسان می‌بینیم در این وضعیت کمی بلندتر بود. یکی از بازیگران فوق‌العاده تیم منتخب جوانان کشور که خطا نمی‌کنیم احسان پنجشنبه است و این گروهی مخلصان تاجیک هستند که امروز در این ورزشگاه دسته ما را ترغیب می‌کنند و همچنین یک گروه ورزشکاران تاجیک همچنین دسته فوتبال خوردی وزارت تندرستی نیز در اینجا قرار دارند در یک مسابقه بین‌المللی شرکت دارند و به خاطر ترغیب دسته منتخب المپیک کشور به ورزشگاه پختکو رفتند. من فکر می‌کنم امروز احساس خواهند کرد بازیگران جوان کشور همان دستگیری مخلصان فوتبال تاجیک را در ورزشگاه و تا اندازه این حتما بر روحیه آنها تاثیر خواهد رسانید. بالاتر چون ما در مورد موقع دسته ها در گروه سخن رو شروع کرده بودیم بینندگان ارجمند، در جریان بازی امروزه مهم است که فوتبالبازان ما گویم دچار باخت نشوند و در این صورت شانس خوبی برآمدن به دور نهایی چمپیونات آسیا بین جوانان تا 23 ساله برای ما باقی خواهد ماند، هم برای ما و هم برای منتخب ازبکستان. اینجا قاعده بازی ویران کرده میشد از جانب فوتبالبازی ما در مرکزی میدان و میبینیم با سرعت گزارش فوتبال
футболбози мунтахаби Узбекистон дар ин вазъият аз ҷониби Кароматулло Саидов боздошта шуд. алиҷонов ҳоҷи акбар буд, футболбози рақами 3 ки дар канори майдон ҳунарнамоӣ мекунад, муқобили Кароматулло Саидов рақобат кард ва ҳоло бисёрам хуб бозӣ мекунад. Дар ин мавқеъ майдон Муҳаммадҷон Раҳимов таҳти рақами 7 вале туб аз пою аз майдон берун шуд ва акнун бозингари Узбекистон Илҳомҷон Алиҷонов тубро ба бозӣ даровард. ҳуҷуми футболбозони Узбекистон аз канори чап бояд рақобат кунанд. футболбозони тоҷик Манучер Сафаров ва инчунин ду нафар Шарафҷон Солеҳов рақобат мекунанд вале муваффақ намешаванд. ва иҷозат надодем ки партофт карда шавад дар ин вазъият. имконият буд барои Илҳомҷон Алиҷонов ки дар ин масофаи наздике ки бо футболбози мо қарор дошт фиреб дода гузарад ва баъдан партофт кунад, вале футболбози мо иҷозат надод ки дар ин вазъият партофт карда шавад. хуб боз ҳам зарбаи кунҷӣ ва таваҷҷӯҳ мешавем ба ин вазъияти стандартӣ ки футболбозони мунтахаби Узбекистон ин дафъа чӣ гуна истифода мебаранд. партофт анҷом дода мешавад ва акнун дар канори майдони Яхшибоев бо туб ва боз як нафар футболбози моро гузашт, вале туб аз пою аз майдон берун шуд. На, аз пои Далер Ёдгоров аз майдон берун шудааст. нимуҳофизатгари канори дастаи мунтахаби олимпии кишвар Далер Ёдгоров имсол дар ҳайати дастаи клуби маркази варзиш Артиши Помир ҳунарнамоӣ хоҳад кард. ғайр аз ӯ боз 5 нафари дигар бозингари дастаи мунтахаби олимпии кишвар дар ин даста ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. туб аз майдон берун шудааст. довари канори ин чизро ишора карда истодааст ва аз аут бояд футболбозони мо тубро ба бозӣ дароранд. маълум аст ки бинандагони арҷманд бо сабаби масъулияти мизбонии мунтахаби Узбекистон ва ҳамзамон бартарие ки нисбатан онҳо дар бозӣ бар муқобили Ҳиндустон дар ҳисоб назар ба мо доранд, аз он давлат мекунад ки мунтахаби мазкур дар ҷараёни бозии имрӯза ҳамчун дастаи аввали дониста мешавад, вале барои мо чӣ тавре ки болотар гуфтем муҳим аст дар ҷараёни ҳамин бозӣ дучори бохт нашавем ва дар ин сурат ҳатман шонси баромадан ба даври баъдии мусобиқот барои мо боқӣ хоҳад монд, чаро ки дар Осиё марҳилаи муқаддамотӣ хело мушкил сурат мегирад, хело печ аст ва қонунқоидаҳое ҳастанд ки гӯем ба қонунқоидаҳои футболӣ дар муқоиса бо минтақаҳои дигар бо қитъаҳои дигар умуман мувофиқат намекунанд. аз ҳамин сабаб баъзе чигилиҳо баъзе нофаҳмиҳо шуданаш мумкин аст. ва айни замон дар 20 дақиқаи аввали рақобат ҳоло пасҳои аввал нест аз ҷониби футболбозони тоҷик, махсусан дар маркази майдон ва онҳо танҳо дунболагири бозингарони дастаи Узбекистон ҳастанд то тубрабоӣ кунанд ва ба аксулҳуҷум яъне равон бишаванд. то андозе ман фикр мекунам ин тактикае ки айни замон Усмон Тошев роҳандозӣ кардааст фикр мекунам хуб аст, зеро чӣ тавре ки собиқ мураббии дастаи ҷавонони кишвар Амоншо Савдосайров гуфтанд, дар муқобили дастаи Ӯзбекистон кушод бозӣ кардан бисёрам мушкил меояд. ҳоло мебинем қоидаи бозӣ вайрон карда шуд акнун аз ҷониби футболбозони мунтахаби Ӯзбекистон ва ин қоида вайронкунӣ ба суди мо хоҳад буд. партофти тавил ё ин ки партофт ба масофаи дароз аз ҷониби футболбозони мо метавонад иҷро карда шавад дар ин вазъият ва баъдан бо ҳамин роҳ ҳуҷуми худро мо густариш диҳем. эҳсони панҷшанбе дар назди туб партофти ӯ ба Кароматулло Саидов аз канори майдон Зоир Ҷурабоев суръати баланд мегирад футболбози дастаи мунтахаби олимпӣ, вале муқобилияти бозингари дастаи ӯзбек сабаб шуд ки туб аз майдон берун шавад. то андоза як саросимагӣ футболбозони тоҷикро фарогир аст. дар дидори имрӯза маълум мешавад ки онҳо наметавонанд аз ҳамон маҳорати инфиродии хуб бештар истифода намоянд. партофти навбати инҷо ба самти дарвозаи мо буд, вале мебинем Алишер Баротов ин вазъиятро бартараф кард. бо туб футболбозони Ӯзбекистон айни замон Алиҷонов Илҳомҷон тубро аз ал ба бозӣ даровард ва ӯ кӯмак кард нимуҳофизатгар Уронов ва инҷо қоида вайронкунӣ нест, танҳо аут аст. бештари бозингарони дастаи мунтахаби олимпии Ӯзбекистон аз дастаҳои гуногуни Ӯзбекистон махсусан дастаи Бунёдкор ва инчунин Насаф даъват шуданд ва яке аз бозингарони бо маҳорати қоидаи бозӣ вайрон мешавад инҷо дар маркази майдон аз ҷониби Остон Урунов ва товар корти зард нишон медиҳад. на ба Остон Урунов нев ба бозингари дигари дастаи Ӯзбекистон футболбози рақами 15
ойбек рустамов ки муқобили кароматло саидов қоидаи бозиро вайрон кард ва довар ба ӯ ҳам огоҳӣ дод ва яке аз бозингарони фаъол яке аз футболбозони бомаҳорати дастаи олимпии ӯзбекистон имрӯз ба ҳайати асосӣ наомад. Ин бозингар бубур абдухолиқов аст ки дар гузашта муқобили ҳиндустон муаллифи ду гол шуд ва ӯ дастпарвари бошгоҳи насаф аст. яке аз футболбозоне аст ки то андозаи номзади асосӣ барои даъват шудан ба тими мунтахаби ӯзбекистон ҳам буд як вақто. ҳамин қоида вайронкуние ки аз ҷониби футболбозони мунтахаби ӯзбекистон ба чашм расид боис ба он гардид ки ҳуҷуми бисёр хуби мо ҳуҷуми бисёр ояндадори мо қатъ карда шавад, вале аз вазъияти стандартӣ чун партофт иҷро гардид мебинем бенатиҷа аст ва назорати тӯб боз ҳам ба ихтиёри футболбозони мунтахаби ӯзбекистон мегузарад. Бештаран онҳо бо тӯб қарор доранд, назорати бештари тӯб ва майдон ҳам аз ҷониби онҳост ва мо ҳаракат карда истодаем дар ҷараёни оғози ин бозӣ ки нисфе аз қисми аввал пушти сар шудааст. ҳалакай танҳо ба аксулҳуҷумҳо бартарӣ диҳем, вале футболбозони мунтахаби ӯзбекистон ҳам дар навбати худ пас аз ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хавфнок дар даҳаи аввали бозӣ дар даҳаи дуюми он дигар ягон имконияти хубе ба вуҷуд оварда натавонистанд. Зоир Ҷорабоев дар рақобат бо Яхшибоев тӯбро гирифт ва муваффақ ҳам шуд. Барои Зоир Ҷорабоев рақобат кардан дар ин гуна майдонҳо фикр мекунам хуб ҳам ҳаст ва ин майдонҳо барои ӯ ошно аст, зеро дар мавсими гузашта ӯ дар ҳайати дастаи Металлург Бекободи Ӯзбекистон фаъолият карда буд ва айни замон бошад ӯ бозингари дастаи Истиқлоли Душанбе мебошад. Бо тӯб футболбозони тоҷик, вале боз ҳам саросимагӣ бозингарони тоҷик буд дар ҳамин мавқеи майдон. Аз канор инҷо гузариши навбатии футболбозони мунтахаби Ӯзбекистон ба чашм мерасид, вале дидем ин вазъият бартараф карда шуд. ва инҷо намояндаҳои Федератсияи футболи Ӯзбекистон ва ҳамчунин Федератсияи футболи Тоҷикистон аз минбари варзишгоҳ ин бозиро тамошо доранд ва то андозаи Федератсияи футболи Ӯзбекистон ба ҳайати дастаи мунтахаб дар сетоди мураббиён тағйирот кард дар соли 2019. Он нафаре ки дастаи мунтахаби то 23 соли Ӯзбекистон соли 2018 чемпиони Осиё кард, Равшан Ҳайдаров, ӯро ба сифати яъне сармураббӣ дигар шартнома тамдид накарданд, ҳамчунин ба сифати ёрдамчӣ фаъолият мекунад ва ба сифати сармураббӣ мутахассиси серб Любинко Друловичро даъват карданд. Мутахассисе ки дар гузашта мунтахаби Аморотро роҳбарӣ мекард ва дар якчанд дастаҳо низ фаъолият кардааст ва то андозе онҳо ҳадафи калонтар доранд дар ин мусобиқа. албатта агар мо ба иштироки мунтахаби Ӯзбекистон дар мусобиқоти қоравӣ таваҷҷӯҳ кунем, пас мебинем онҳо дар бозиҳои осиёӣ иштирокчии доимӣ ҳастанд ва дар се чемпионати охири Осиё оид ба футбол байни ҷавонони то 23 сола яъне мунтахабҳои олимпӣ низ иштирок карданд. 2 сол пештар аз ин яъне соли 2018 аниқтараш ба натиҷаи бисёр таърихӣ дар таърихи футболи мунтахаби кишварашон ҳам ноил шуданд, ҳарчанд пештар аз ин мунтахабҳои дигари Ӯзбекистон ҳам унвори қаҳрамониро дар Осиё ба даст оварда буд, вале мунтахаби олимпӣ чун ба мунтахаби асосӣ наздиктар аст, қурбу қимати ин пирӯзӣ ҳам баландтар арзёбӣ карда мешавад. Бале, Вадим Абрамовро айни ҳол дар минбари варзишгоҳ мебинем, собиқ сармураббии дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ва ҳамчунин мунтахаби олимпии ин мамлакатро низ як вақто роҳбарӣ карда буд ва ҳоло ба сифати сармураббии дастаи бунёдкор фаъолият мекунад ва аслан дар давоми 3 рӯзе ки бозиҳои интихобӣ дар шаҳри Тошканд баргузор мешаванд, якчанд мураббиёни дастаҳои Суперлигаи Ӯзбекистонро дар ин варзишгоҳ дидем ва шояд бозингаронро санҷиш мекунанд аз наздик ва ҳамзамон имкон аст барои даъвати баъзе аз футболбозони дигар. Инҷо ҳуҷуми футболбозони мунтахаби Ӯзбекистон аз канор идома дорад. Суръатафзоии навбатӣ маҷбур мешавад ҳуҷумро боз дорад. Партофт ба қафо, Остон бо тӯб ҳаракати худро идома медиҳад ва ин вазъият бартараф карда шуд. Дарҳол ҳуҷуми ҷавобии футболбозони мо дар ин вазъият Муҳаммадҷон Раҳимов, вале нисбати қоидаи бозиро вайрон кард. Бале, суръати Муҳаммадҷон Раҳимов бениҳоят баланд буд, вале муқобилаш қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Эҳсони Панҷшанбе капитани дастаи мунтахаби ҷавонони кишвар эътироз мекунад ба довар аз Ҷопон ва инҷо Остон Урунов дағал бозӣ кард, футболбозе ки навакак имкони бисёрам хуби зарбазанӣ дошт ҷониби дарвозаи мо, вале ин корро хуб анҷом дода натавонист. Дақиқаи 27-уми рақобат дӯстони арҷманд, ҳисоб кушода нашудааст 0-0. Дидори охири бозиҳои интихобии чемпионати Осиё 2020 аст ки дар шаҳри Тошканд ҷараён дорад ва мунтахаби ҷавонони олимпии кишвар барои роҳ ёфтанд бо мизбони мусобиқа айни замон талош доранд.
яке аз мураббиёни дастаи пахтакори Тошканд ҳам имрӯз дар ин варзишгоҳ бозиро тамошо дорад ва ҳамчунин мураббиёни дигар ҳам мебинем ки бозиро аз наздик дида истоданд ва чӣ тавре ки ҳамкорам Парвиз дар боло ишора кард барои даъвати баъзе аз футболбозони тоҷик ба дастаҳои Ӯзбекистон ҳам фикр мекунам имкони хеле ҳам мусоид ба миён меояд дар ҳамин гуна бозиҳо. خب حالا یوری تجلی تیبی رسانیده میشود با مفسدگری ما منوچهر سفرов او یادآور میشیم چند لحظه پیشتر از این حادثه برداشته بود و حالت ورزشیش برقرار میشود امکان ادامه دادن بازی را دارد منوچهر حالا با توپ قرار دارد محض خودی او پرتافت میکند به مرکز میدان و بعدا توپ باز به احسان پنجشنبه برگردانده شد توسط کنار محمد جان رحیمов توپ را از دست داد او و فوتبالبازان منتخب ازبکستان اکنون به هجوم میگذرند. партофти ҳавоӣ ба назди ҷаримагоҳи дастаи мунтахаби тоҷикистон ва инҷо Табрез иштибоҳ мекунад, вале Рустам Ятимов бисёр ҳам хуб аз дарвоза берун омад ва ин вазъиятро бартараф кард. бубинед чӣ гуна иштибоҳи бисёр ҳам то андозаи дағал ҳам шавад кӯдакона аз ҷониби Табрези Давлатмир ки муқобили Яхшибоев натавонист тӯбро бартараф кунад, ҳарчанд ки Зоир Ҷурабоев пештар буд, вале Табрез мехост ин вазъиятро рафъ созад. البته در همین وضعیت محض مهارت انفرادی دروازه‌بان ما رستم یتیمов باعث بران شد که ما به طور دروازه خود گل سر ندهیم. بسیار اشتباهی دغل و تا جای گویم تقدیر ساز هم میتوانست در همین لحظه رخ دهد. ва Яхшибоев бозингари рақами 9 натавонист аз ин фурсат истифода намояд ва бисёр ҳам хуб гуфтем бозӣ кард дарвозабони дастаи мунтахаби мо. Любинко Друлович мутахассиси серб сармураббии дастаи мунтахаби олимпии Ӯзбекистон ва ҳоло зарбаи ҷаримавӣ ба нафи бозингарони дастаи мунтахаби олимпии мо. و این ضربه جریمه‌ای که اجرا کرده شد نه به فوتبالبازان دیگرمون پرتافت گردید و نه به می‌بینیم جانبی دروازه ضربه مستقیم بود. усмон тошев мутахассиси ӯзбек ва барои аксар ҳаводорон ва умуман мухлисони Ӯзбекистон ҳам ин мураббӣ ноошно аст. як вақто дар дастаҳои Бухоро, Насаф ва солҳои 2014-2015 дар чемпионати Афғонистон дар айти дастаи Демайванд Аталанд фаъолият карда буд. на чандон мураббӣ бо таҷриба, вале имрӯз имтиҳони ҷиддӣ аст барои ин мутахассиси ӯзбек ки барои ба сифати сармураббии дастаи мунтахаби олимпии кишвар бояд натиҷаи хуберо нишон бидиҳад. باز هم توپ رو از دست میدیم. ما در نیمه میدانی خود فشار آوردن فوتبالبازان منتخب ازبکستان باعث بران میشود که نظارت توپ رو دیگر بار به اختیار خود برگردانند و در حال چون توپ رو صاحب میشوند میزبانان حرکت میکنند توسط کنار چپ مرکز توسط کنار راست هجوم های خود رو گسترش دهند. بعضی وقت کمی به باوری بازی کردن و حرکت کردن فوتبالبازان ما در میدان احساس شده است. این همان فوتبالبازی است که ما بالاتر زیاد در مورد او گفتیم، بابیر عبدالخالقов. футболбозе ки муаллифи 2 гол шуда буд дар рақобат бо Ҳиндустон аз захира ба майдон омад ва тавонист 2 дафъа дарвозаи ҳиндуҳоро рахна бикунад. бо туп капитани дастаи Ӯзбекистон Қобилов ва ӯ мехоҳад партоф ба самти пеш кунад, вале муваффақ нашуд. Алиҷонов ва боз ҳам Қобилов ба Қобилов кӯмак мекунад Урунов дар маркази майдон. футболбозони мо чун ҳамеша ки дар мавқеи худ қарор доранд ва мавқеи бозингарони хатти нимуҳофизаи дастаи Ӯзбекистонро маҳкам ҳам карданд. دقیقه 31 بازی ادامه دارد. فوتبالبازان منتخب ازبکستان باز هم به پیش حرکت کرده ایستادند. گویا که تمام جریانی بازی محض با خواهش آنها با سناریوی طرحریزی کرده شده آنها پیش رفته ایستاده باشد، برتری در اختیار آنهاست، وضعیت‌های خطرناک را به وجود آورده ایستادند ولی از فرصت‌های خود استفاده نمی‌کنند آنها. ولی در همین زمینه یک نکته دیگر را هم باید اشاره کنیم که ما هم فرصت‌های درکاری را برای رخنه کردن دروازه رقیب به وجود نآوردیم. فکر میکنم پرویز این سناریوی بازیگران ازبک رو حتما بازیگران ما میتونند وایرون هم کنند در جریان رقابت، چون که آنها انتظاری عکس الهجوم هستند. این تاکتیک پیشه کرده سرمربی دست عثمان توشف است در دیدار امروز در رقابت با هندوستان. اصلا پورا برتری از لحاظ اداره کردن تو به نفع ما بود، ولی در قسم دوم بیشتر فوتبالبازان ما از دقایق اول ما دیدیم که حسابی بازی رو میخواستن نگاه دارن. محمد جان رحیمov با توپ در کنار میدان پرتافتی او با شریدین بود، ولی ارسالی تو با احسان پنجشنبه و فوتبالبازان ازبک میتوانند این وضعیت رو برطرف کنند و قاعده بازی اکنون ویران شده است.
муҳаммаҷон раҳимов дар мубориза бо футболбози ӯзбек ҳаме қоидаи бозиро вайрон кард ва дарҳол узр ҳам мепурсад аз ин рақиби худ биёед такрори ҳамин вазъияти хавфнокро бубинем. фикр мекунам ҳарчанд хоҳиш мекард ки пояшро баланд бардорад вале эҳсос кард ва нарасид ба рақиб. бале нарасид, аммо капитани дастаи мунтахаби ӯзбекистон исломҷон қобилов айни ҳол мебинем ки рӯяшро доштааст ва дар замин хобидааст, вале зуд бармехезад, бозиро идома хоҳад дод. футболбозони ӯзбек ҳам ду вазъияти хавфнок доштанд. яке аз онҳо ин бо Рустам Ятимов як ба як баромадани бозингари рақами 9 Ҷурабек Яхшибоев буд ки дарвозабони мо бисёр ҳам хуб ҳунарнамоӣ кард ва ҳоло бозингарони мо ягон вазъияти голзаниро фароҳам наоварданд то дақиқаи 33 рақобат. дар маркази майдон мубориза ва инҷо қоидавайронкунӣ аз ҷониби футболбози ӯзбек ба чашм расид. қоидавайронкуниҳо бисёр аст. бале дар маҷмӯъ агар дар оғози ин бозӣ аз ҷониби футболбозони мо бештаран қоидавайронкунӣ ба чашм мерасид, пас мебинем давоми 10 дақиқаи охир аз ин ҷиҳат ҳам каме дигаргунӣ ба чашм мерасад ва акнун нисбатан футболбозони ӯзбек қоидаи бозиро бештар вайрон карда истоданд. Манучер Сафаров барои паси аввал иштибоҳ кард ва натавонист тӯбро ба ҳамдастагонаш расонад. ҳоло ҳуҷуми дастаи ӯзбекистон Урунов аз канори майдон ва бисёрам хуб бозӣ мекунад Шарафҷон Солеҳов ва тӯбро аз майдон берун кард. Боз ҳам зарбаи кунҷӣ ба нафи футболбозони Ӯзбекистон. хуб мебинем футболбоз таҳти рақами 7 Остон Урунов бо пойбозиҳои худ бо ҳаракатҳояш аз канор барои муҳофизатгарони мо як мушкили зиёде ба вуҷуд оварда истодааст ва ин як бору дубор нест ки маҳз тавассути ин канор гузариши ин футболбозро мо мушоҳида мекунем. Ҷурабек Яхшибоев бозингари рақами 9 зарбаи кунҷиро иҷро мекунад аз канори майдон ва ҳоло довар Зоир Ҷурабоевро ором мекунад. шояд нофаҳмӣ дар ҷаримагоҳи дастаи мунтахаби мо ба назар расид бо бозингари дастаи Ӯзбекистон Мирҷаҳон Мираҳмадов ва акнун иҷоза дода мешавад барои иҷрои зарбаи кунҷӣ аз канори чапи майдон. партофт карда мешавад инҷо ба дохили ҷаримагоҳ. вазъияти хавфнок аст. бубинед якбора се футболбози мунтахаби олимпии ӯзбекистон ба самти тӯб ҷаҳиш карданд, вале ҳеҷ кадоме аз онҳо зарбаи даркориро ҷониби дарвозаи мо равон карда натавонистанд. аут ба нафи футболбозони мо Зоир Ҷурабоев тӯбро ба бозӣ метарвад ва парвиз як чизи дигарро метавонам хотиррасон кунам ки дар ҳайати дастаи ҷавонони кишвар якчанд футболбозоне ҳастанд ки бисёр ҳам таҷрибаи хуби бозӣ доранд ва мактабҳои хуби футболи Русияро гузаштанд. яке аз онҳо ин Зоир Ҷурабоев аст ва дигаре дарвозабон Рустам Ятимов ки сар карда аз мавсими гузашта дар ҳайати дастаи Истиқлол иштирокчии мусобиқоти Лигаи олии футболи кишвар ҳам ҳаст. таҷрибаи хубро ҳам дар ин замина ба даст овард ва метавон гуфт дар ҷараёни ҷамъиятҳои таълимию тамриние ки мунтахаби олимпичиёни кишвар ҳамон сар карда аз моҳи январ пушти сар кардан, дар қисми зиёде аз онҳо маҳз Рустам Ятимов ҳамчун дарвозабони асосӣ майдондорӣ кард ва имрӯз ҳам мебинем дар чунин як бозии ҳассос ва муҳим маҳз ӯро интихоб карда сармураббӣ. Табризи Давлатмир иштибоҳ кард боз ҳам барои партофт кардан ба ҳамдастагонаш дар канори майдон ва инҷо мехостанд як бозигузорӣ анҷом диҳанд футболбозони тоҷик, вале муваффақ нашуданд. акнун ҳуҷуми бозингарони дастаи Ӯзбекистонро мегирем. тӯбрабои футболбозони мо бисёр ҳам хуб иҷро мешавад, вале ба тӯб Шеридин Бобоев расида натавонист. аз канор гузариши футболбозии мунтахаби Ӯзбекистон ҳамлагар Ҷасурбек Яхшибоев партофтиу ба канор мебинем Алиҷонов Илҳомҷон дар ин вазъият мехост ҳуҷумро тақвият бахшад, вале аз ӯдаи кор набаромад. аут ба нафи бозингарони мо ва боз ҳам Манучер Сафаров тӯбро ба бозӣ медарад. партофти ӯ ва дар ин ҳолат имкон намедиҳанд ба футболбозони мо, махсусан ҳимоятгар нимуҳофизатгар Абдуллоев ки таҳти рақами 4 дар маркази майдон ҳамчун нимуҳофизатгари такякоҳии ҳунарнамоӣ карда истодааст. партофти Манучер Сафаров то андозаи таваккалкорона буд ба маркази майдон ва акнун ҳуҷуми навбатии бозингарони Ӯзбек. як наф ҷойивазкунӣ бозингарони Ӯзбекро дар ду канори майдон мебинем. Яхшибоев ки токунун дар канори рост бозӣ мекард, ҳоло ба канори чап гузаштааст ва дар канори рост акнун Ислом Кенҷабоев ҳоло ҳунарнамоӣ карда истодааст. акнун онҳо футболбозони мунтахаби олимпии Ӯзбекистон ҳаракат карда истоданд бо нигоҳ доштани тӯб дар нимаи майдони хеш футболбозони моро ба назди худ даъват кунанд ва бо ҳамин гӯем таваҷҷӯҳи чанд футболбозро ба самти худ кашанд. инҷо қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. бозӣ метавонад идома ёбад. як футболбози
мунтахаби Узбекистон каме осеб бардоштааст дар ин вазъият. Ин бозигаре аст ки канори худро тағйир дод. Ислом Кенҷабоев аут ба нафи футболбозони мо аз канори майдон аут аст ё фикр мекунам ферплей аст. инҷо футболбозони мо тӯбро аз майдон зада берун карданд ба хотири он ки бозингари дастаи Узбекистон аз пой афтида буд, осеб гирифта буд ва акнун ҳамин тавр ҳам мешавад. дар маркази майдони эҳсони панҷшанбе бозингари рақами 17 дастаи мунтахаби олимпии кишвар тӯбро аз даст медиҳанд. футболбозони тоҷик бисёрам баъд бозӣ доранд дар маркази майдон. футболбозони мо умуман баъзе вақт дар пои худ рост истода наметавонанд. аз чӣ бошад он қадар гӯем вазъи обу ҳаво ҳам бад нест, борон ҳам ба чашм намерасад ки гӯем бо сабаби намӣ онҳо дар майдон дуруст ҳаракат карда натавонанд. ба ҳар ҳол бояд инҷо ҳуҷуми футболбозони мо идома дорад. партофта аз канор вале рост ба дасти дарвозабон. эҳсони панҷшанбе буд ки дар танҳоӣ бо ду футболбози дастаи Узбекистон рақобат кард то анҷом, вале партофташ каме саросимавор бенатиҷа ба анҷом расид ва акнун футболбозони узбек боз ҳам аз хати ҳимоя ҳуҷуми навбатии худро оғоз хоҳанд кард. 7 дақиқа боқӣ мондааст то анҷоми нимаи аввали рақобат. ҳисоб кушода нашудааст. дӯстони арҷманд, бо тӯб футболбозони дастаи Узбекистон, Ғафуров партофтиу ба Алиҷонов ба канори майдон. мо бо таваҷҷӯҳи зиёдтар ба хатти дифо албатта бозии имрӯзаро пеш бурда истодаем. ин чизро ҳам дарк карданамон мумкин аст ва дар баробари чунин рақиби бисёр муқтадир албатта то ҷои инҷо гузариши навбатии футболбозони мунтахаби Узбекистон, вале хушбахтона ин вазъият бартараф карда мешавад. Шарафҷон Солиев маҷбур шуд тӯбро ба қафо баргардонад. зарбаи Манучер Сафаров ба хати ҳамла дар маркази майдон мебинем бозам назорат тӯб ба ихтиёри футболбозони мо мегузарад, вале пештар аз ин қоидаи бозӣ вайрон шудааст. муқобили Абдулла Абдуллоев қоидаи бозиро вайрон кард. Муҳаммадҷон Раҳимов бозингари рақами 7 дастаи мунтахаби мо ва довар аз ҷопон Ҳироки Кимура ба Муҳаммадҷон айни ҳол шояд огоҳии шифоӣ ҳам медиҳад. аллакай маротибаи чандум мешавад ки дар ин гуна ҳолатҳо Муҳаммадҷон Раҳимов муқобилият кард бо футболбозони дастаи топ 23 солаи Узбекистон. Абдулло Абдуллоев дар маркази майдон, Ҳусниддин Ғафуров дар хати дифои дастаи Узбекистон, партофти ӯ ба Исломҷон Қобилов. партофт ба канори рост. дар ин вазъият чанд лаҳза пештар аз ин Ислом Кенҷабоев ҳаракат карда истода буд ва боз ҳам мебинем масъуди ӯ, партофти ӯ ба ҳамдастааш ва ирсоли ҷавобӣ ба Ислом Кенҷабоев. Кенҷабоев бошад назорати тӯбро дар ихтиёраш нигоҳ медорад. хеле дуруд дароз онҳо ҳаракат карданд ки ин ҳуҷумро роҳандозӣ кунанд. муваффақ нашуданд. партофт ба канор ва тӯб аз майдон берун мешавад. Яхшибоев натавонист ҳуҷуми дастаи Узбекистонро аз канори майдон идома бидиҳад, вале бисёр як имкони хубро барои хеш фароҳам овард. бозингари рақами 8 Кенҷабоев ки дар канори майдон метавонист зарба бизанад. ҳоло Усмон Тошевро мебинем ки тавсия медиҳад ба дастпарваронаш. то андозе ин тактикаи ӯ аст ки имрӯз футболбозони тоҷик ҳунарнамоӣ карда истоданд, дифоъ кардан аз дарвоза ва то андозаи мушкил аст барои аз лиҳози ҷисмонӣ барои футболбозони тоҷик бетӯб бозӣ кардан дар майдон фикр мекунам мушкилтар аст нисбат ба он ки бо тӯб бештар бозӣ кунӣ. албатта сарфи қувваи зиёди ҷисмонӣ дар кор аст. баъдан ҳамин мутамарказиятро то ба охири бозӣ нигоҳ доштан зарур меояд. ва фаромӯш намекунем ки бинандагони арҷманд мунтахаби олимпичиёни Узбекистон назар ба мунтахаби олимпичиёни мо 2 рӯз бештар истироҳат доштанд. вале онҳо қаблан бозии худро санаи 22 доир карданд. мо бошад санаи 24 бар муқобили Ҳиндустон. Зоирҷӯ Рабоев зарбаи ӯ ба маркази майдон. дар ин мавқеъ ҳоло касе нест. Шериддин Бобоев фишор меоварад ба футболбозони дастаи Узбекистон. озодона бозингарони узбек акнун ҳуҷуми хешро оғоз мекунанд. Исломҷон Қобилов капитани дастаи Узбекистон тӯбро ба канори майдон ҳаво медиҳад. Кенҷабоев бозам Кенҷабоев аз канор ба марказ таваҷҷӯҳ кард ва назорати тӯбро ба ихтиёри ҳамдастаояш гузошт, вале ҳуҷум маҳз тавассути ҳамин канор идома меёбад. акнун муҳофизатгар партофт кард ба ин
дар ҳамин вазъият ба дохили ҷарима гов ва дарвозабони мо Рустам Ятимов аввалин шуда ба тӯб расид. خیلی هم خوب بازی کرد دروازه‌بان دسته منتخب المپی ما فعال زهیر جورابویف در کنار میدان و او کمک میکند دلیر یادگورов پرتافت دلیر نوانیق بود سراسیمه هستند کمی بازیگران ما تا همین دم حالا دلیر یادگورов رو ما باری اول میبینیم با توپ که در کنار میدان هنردمایی کرده ایستاده است. инҷо партофт ба канор Ислом Кенҷабоев боз ҳам тӯбро нигоҳ медорад. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Мебинем тамоми бозингарони курсии эҳтиёти дастаи Ӯзбекистон аз ҷой бармехезанд ва аслан Муҳаммадҷон Раҳимов тӯбро гирифт аз пои бозингари дастаи Ӯзбекистон вале довар якбора огоҳӣ дод. Мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳолати такрор. хуб саҳнаи такрори ҳамин вазъиятро биёед бори дигар бубинем. Фикр мекунам асос барои нишон додани корти зард набуд барои сардовар, аммо бо дар назар дошти маҷмӯи қоидавайронкуниҳое ки аз ҷониби Муҳаммадҷон Раҳимов буд ва ҳамон огоҳии шифоие ки ӯ дошт, фикр мекунам ин чизро ҳам довари ҷопонӣ Хироуки Кимура ба инобат гирифта корти зард нишон дод. зарбаи ҷаримавӣ ба нафъи футболбозони Ӯзбекистон Рустам Ятимов тавсия медиҳад ҳоло ба ҳамдастагонаш то девори дифоӣ созанд. зарбаро айни замон бозингари рақами 7 Устон Урунов иҷро хоҳад кард дар канори майдон. дар ҳолатҳои стандартӣ футболбозони Ӯзбекистон ҳоло фаъол ҳастанд. бале дар маҷмӯъ ҳам аз вазъиятҳои стандартие ки ба вуҷуд оварданд чанд имконият доштанд онҳо. на Кенҷабоев зарбаро иҷро мекунад бозингари рақами 8 футболбозе ки бо пои рост зарбаро иҷро мекунад. ин як бозигузорӣ буд аз ҷониби футболбозони дастаи Ӯзбекистон вале хуб садгузорӣ мекунанд футболбозони тоҷик ва Шарафҷон Солеҳов бисёр ҳам паси хуб дод ба Шеридин Бобоев. акнун тамоми бозингарони Ӯзбекистон Шеридин Бобоевро дунболагир ҳастанд вале футболбози мо бисёр ҳам хуб аз миёни 4 нафар ҳунардамоӣ кард ва мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳуҷуми бозингарони дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон. партофти Муҳаммадҷон Раҳимов боз ҳам саросимавор ва бенатиҷа. дар аксул ҳуҷум амали муфидтарин ин партофти аввал аст ё ин ки паси аввал аст. мо ин корро карда натавонистем дар ҳамин аксул ҳуҷуме ки чанд лаҳза пештар аз ин доштем ва бубинед ки Ислом Кенҷабоев дар ин вазъият гузариш мекунад аз канор, вале пештар аз ин қоидаи бозиро вайрон кардааст ҳамин футболбоз. бисёр имкони хуб доштем ки як аксул ҳуҷуми хубро оғоз кунем. Шеридин Бобоев дар асл бисёр зебо бозӣ кард дар миёни 4-5 нафар бозингари дастаи Ӯзбекистон. партофташ ҳам хуб буд ба Муҳаммадҷон Раҳимов вале Муҳаммадҷон каме саросима шуд барои идома додани ҳуҷуми дастаи мо ва сонияҳои ба шумор боқӣ монд то анҷоми нимаи аввал ҳисоб кушода нашудааст. бисёр ҳам бозӣ мушкил барои дастпарварони Усмон Тошев дар нимаи аввал дида мешавад. хуб як нуктаи дигарро мехостам ишора кунам бинандагони арҷманд. кортҳои зард ҳам метавонад бар зарари мо кор кунад, чаро ки агар рафту аз нишондодҳои гуногун мо баробариро таъмин карда тавонем дар ҷадвали мусобиқот, пас қоидаи охирине ки метавонад нақш гузор бошад ин ба ислоҳ ҳамон ферплей ва кортҳои зард аст ки аллакай агар мо ба ҷадвал таваҷҷӯҳ кунем Тоҷикистон, Сурия, Урдун ва Арабистони Саудӣ хуб се имтиёзӣ доранд, вале бо сабаби он ки Сурия умуман корти зард надорад дар ҳамин ҷадвал қабл аз шурӯи рақобатҳои даври сеюм дар марҳилаи муқаддамотӣ аз мо як зина болотар дар ҷадвал қарор доранд. бо то футболбозони Ӯзбекистон 3 дақиқа довар илова мекунанд ба нимаи аввали рақобат ва боз ҳам футболбозони ӯзбек бештар тӯбро зери назорати худ мегиранд. Бусидин Ғафуров партофти ҳавоию ба канори майдон ва инҷо Кенҷабоев рақобат мекунад барои ба даст овардани тӯб аз майдон берун нашудааст. довари канор ҳам ишора накард. Қобилов партофт ба канори майдон Алиҷонов партофти навбатӣ ба канор, вале мебинем ин вазъиятро Манучер Сафаров бартараф кард. бозёфти тӯб аз ҷониби Устон Урунов аст, вале шояд бо дасташ бозӣ кард, аз ҳамин сабаб довари ҷопонӣ рафти бозиро манъ намуд. Манучер Сафаров зарбаи ҷаримавиро иҷро мекунад. на Рустам Ятимов ин зарбаро иҷро мекунад, дарвозабони дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон ва айни замон бештари бозингарони мо ба хати ҳамла мераванд дар ҳамин лаҳзаҳо ки зиёда аз 1 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми нимаи аввали бозӣ. партофти Рустам хуб ҳам буд
توپ در میدان باقی میماند. پرتافتی منچر سفرف با سمت شریدین بوبوف در مرکز میدان مبارزه رو ادامه داده ایستاده است. منچر سفرف پرتافتی او ولی به نتیجه است. اینجا فوتبالبازان منتخب ازبکستان هجوم رو ادامه میدن. دقیقه 2 ایلوواگی پشتی سر میشود در این وضعیت. از کنار گذاریش پرتافت به داخل جریمه گو وضعیتی خطرناک است اینجا و امکانی ضربه زدن رو ندادیم. ضربه دوم هم برطرف کرده میشد اینجا از جانب زویر جورابویف. بسیار هم خوب بازی دارد زویر جورابویف در صدگذاری مقابل فوتبالبازان دسته ازبکستان و دو فرصت رو برطرف کرد و خیلی هم خوب هنرنمایی کرد فوتبالباز خط دفاعی دسته منتخب المپی تاجیکستان و توبرابایی بازیگران ما در همین موقع ضربه تبریز دولتمیر ولی توکل کارانه به مرکز میدان. خوب دقیقه سیومی ایلوواگی با قسم اول جریان دارد تا انجام 30 ثانیه دیگر باقی میماند. فوتبالبازان منتخب المپی ازبکستان باز هم نظارت توپ رو به اختیارشان گرفتند و میخواهند در ثانیه‌های باقی مانده یک هجوم دیگر تشکیل کنند. فکر میکنم اگر در قسم اول ما همین حسابی مساوی 0-0 رو نگاه داشته توانیم این هم نتیجه بد نخواهد بود. نوفهمی بازیگری ما تبریز دولتمیر با فوتبالبازی خط حمایت دسته ازبکستان علی جونوف و اینجا متوجه میشویم که نوفهمی میان بازیگران با میان میآید و داور بازیگران رو آروم میکند. هر دو بازیگر رو داور به نزد خود میخواند. علی جونوف و تبریزی دولتمیر در کدام حالت فکر میکنم در همون حالتی که تبریز توپ رو با پیشوا داد با قهر آمد بازیگری دسته ازبکستان ولی ما دیده نتوانستیم در نوار. فکر میکنم صحنه تکراری همین وضعیتی بحثناک بعداً پیشنهادی ما و شما خواهد شد. این نوفهمیه که بین دو محافظتگر تحت رقم 3 هنرنمایی میکنند از بین برده شد تا جای داوری مرکز اونها رو به یکدیگر باز هم بسازیش آورد و توجه میکنیم اکنون به لحظه از همه مهمترین در انجام این بازی. دقیقه چهارم هم انجام یافت و عین حال دقیقه پنجم ایلوواگی رفته ایستاد است. ضربه جریمه‌ای به نفع بازیگران ازبکستان در نزد توپ جورابک یخشیبویف بازیگر رقم 9 این دسته و حالا این ضربه رو معصمین بازیگر اجرا خواهد کرد. من فکر میکنم باید برطرف کنم فوتبالبازان ما. بسیار وضعیت خطرناک هم هست و داور اشاره میکند که انجام نیمه اولیه رقابت است. خوب بینندگان ارجمند حالا ما نیز تنفس خواهیم کرد. قسم اول با حساب مساوی 0-0 خاتمه یافت. بعد از چند لحظه ما به گزارش مستقیم خود ادامه خواهیم داد.